Дта буқача парудашон гарени хубай 5000 меган бо савдо мешавад. Бозор ҳар душа якҷоя 8100 сомон кардааст. Бачаҳо беҳад хубай пародаш. На буқача, буқача пародаш созай 5800 мега савдо мешидааст. Бозор 46-47 карда истода. На савдо шидааст буқача, буқача буқачаи калон мешидагиай. 4800 ози савдо доранд, додагиш нест оли. Хай оянда дора иншолло. На буқача, буқачаи созай, буқача як подписчик мо будааст. Обод бошам подписчико. То 57 ҳамин буқачара карда иста. 7 моҳ буқача будааст. Иншолло буқаи хубай. На қафош. Ира чанд кадан? 43. 4300, 4400 бозор карда иста. И сияҳша. Буқаи уҷибоа 5500 савдо мешава. Бо бозор чанд кард? 46 бозор кардааст. 4600. Қафошам нишон бите. Буқачаи сафед. На савдо шидааст буқача 4840 сомон савдо шид. 4840 сомон савдо шид. На буқачаи ёш усула 3500 бозор карда истаямира. Буқача буқачаи братана. Молҳои қумсангир будааст. Барои дастгиритон раҳмат. Бачаҳои қумсангир зуд дастгирӣ мекунанд. На буқача 4000 мега бо савдо мешида. 3400 бозор карда истода. Ира чанд када истанд? Ира 38. Шам буқачаи созаю харобтара. Ира 3800 карда истай бозор. Буқачаи Карпат 4500 мега нархша савдо мешидааст. Бозор 4100 сум пурсида истад. Бачаи созай. Ира чанд кадан ака? Ин буқачара 4400 бозор карда истад. 5000 гуфта истодагиай. Мумкин а брат? Чанд кад бозор? Кадан, а? Ишам буқачаи созай пародаш иншолло буқаи калон мешидагӣ 6000 гуфта истодагиай, 5000 бозор карда истад. На буқачаи ёш пародаш хеле хубай. Бозор 3400, 3500 карда истад. Мана савдо шид 6 та буқа. Буқо среднян барои бастана мешавад иншоалло. 5500 6таш савдо шид. То уҷара. 1 2 3 4 5 9 6 муш. 6 та якҷоя 5500 савдо шид. Мана 4 та буқа савдо шидааст. Молҳои данғара иғро 7400 наи чорташ савдо шид. 7400 чорта буқа барои бастана ҳар чоршам бачаҳои данғара гирифта бо. Наи дуташ боша 5000 5800 харидааст. Сета буқаи калон барои бастан савдо шид. 8800. Наи дута ала, якта наи зард. Дута буқа савдо шид. Буқаҳои ёвон бо ёвон мерава, барои бастан харидааст. 8300. Якум шай. Наи дуюмш зард. Шам савдо шидагиай 8300 наванги қатӣ. Барои бастан гирифтааст. Инамҷа ҳамаш буқаҳои ёвонай 9500 меган, дигароша савдо мешаванд бо. Инам хеле савдо шидааст. 83, 84, 81, 82 ҳар хел. Калонтарин буқаи бозор 19000 нархаш савдо мешавад. 16.5 када на? 16.5 бозор кардааст. 580 кило живой вес дорад. Қариб 600 кило. Хай калон. Моли кишониён будааст. Қанша бизанад? 580 кило живой вес. Буқаи калони фарбе. Ишам як буқаи тамошобини канали мо будааст. Обод бошанд тамошобинон, подписчико. 17000 нархаш савдо мешавад. Бозор чанд пурсид? 15000 бозор кардааст. 460 кило. 460 кило живой вес. Живой вес чанди пурсидаистанд? 31? 33 саҳарӣ кардам. 33 живой вес мона. 33 сомонӣ саҳарӣ пурсидааст. Надодум мегам. На хушқори чори, хушқори калон, беҳад калонай. 5500 меган, нархша савдо мешавад. 5000 бозор кард меган. 5000 кардагӣ набошам, 43, 42 кардагӣ бошам мумкин, 4000. Як хушқори калон савдо шидааст. 4500 харидааст ира. 4500 сомон сотиб olingan. Шаш сола будааст. 6 яшар хушқор акан. 6 яшар хушқор. 4500 харидагӣ ай. Най дуташ 4000 савдо шидааст. 4000 сомондан olingan bular. Чорма bular? Панҷи? Чорма. Қушқорои чори панҷи. Ва буқаи калони хароб барои бастан. 11000 савдо мешавад, бозор то 9000 карда истад. Мана бузои очабача пародаи афғонӣ. Ишам очабача будааст. Чанди гуфтӣ ака? Иша 3.5, иша 3. 3000 на иша очабача, иш 3.5. Ишам очабача, он бачаш гирифт рафт. Ина ин 9 литр шир дорад, то 9 литр ҷуштагӣ шим. Ҳамира? Панҷи тамошо кай бифаҳм. Мана. Ма якум бор шунидастам ки буз ҳамин қашир метиҳад. Ҳамин буза мо санҷидем. Як рӯзда ду вақт. Нақша чанд гуфтем ба? Нақша? Нақш 4000. 4000 савдо мешавад. Инора чанди кадан? 22 23 не оча бачара бозор карда иста. Но вай шам ҳамун нарх 100 сум, вай болой 100 сум иш пасттар. Бозор карда иста, оли додагиш нест. На барои тоқа бе оча 750 сомонӣ. Бозор чанд кад ака? 600 кардааст. Ино чанд ошно? Ҳар хел. Калонош. Калон 1100. 1100. Бозор чанд ка? Ира 850. Майдора чанд ка? Майдора 600 650 суми 600 суми кардааст бозор. Ира чанд? Инора чанд ка тавои? Бозор чанд пурсид? 600 пурсидааст бозор. Барои тоқа. Ана барора бинем. И барачо нархошон 600, 500. Молҳои гаралтӣ мана. Баро майдай майдаш 500 гуфтеста инора бо савдо мешава. Бу дигаро 600, инош бо калонош 700 ам савдо мешаванд бо. 500 сомон maydalari, 600 сомон yana undan kattarog'i, kattalari 700 somondan yana savdosi bor. Kami bor. Ikkita qo'chqor savdo bo'ldi mana. 3 ta, ikkitasi 2700 somondan. Mana bunisi bilan mana bunisi. O Yuri Karpatyan mana qilib qo'yavering reklama. 2700. Bunisi qancha edi? 3100. 3100. 3100. Bunisi 3100 savdo bo'lgan. 3100 so'm. 2700 ish. Moskvada baliq furushlar ko'rsin. Ish ham 2700. Munojin qancha bo'ldi? Munojin 5000 so'm bo'ldi. 5000. Begusala? Ha. Begusala 5000 savdo shidasiz. Govay munojin ne? Bu internetda ko'rasiz, YouTube'da. На гусфандои барадор 2300, 2200 савдо мешавад. 1800, 1700 фурӯхта истанд.